салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз як барномаи ҷолибе ташкил кардем баҳри шаҳрвандон ва ин ҳам барои мо як барномаи муфид мешавад барои тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. саволҳо оид ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ба ҳамин хотир хостем аз шаҳрвандон пурсон шавем. саволҳоро мо дар инҷо тайёр кардем. мо ҳозир аз шаҳрвандон пурсон мешавем. дастгирӣ кунед, дар видео лайк кунед ва видеоро худ ёзид дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои паҳн кунед. биёед якҷоя пурсон мешавем. меравем. чашми фиреби кас нарасад то ба иттиҳод, аз чашми каҷнигоҳ нигаҳбони миллат аст. зулмат шикасту дасти маро ба дароз кард, шукри худо кунӣ ки раҳмони миллат аст. ӯ ҷони миллат аст, ӯ ҷони миллат аст, раҳмони миллат аст. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. ассалом. мо як чанд савол дорем оид ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. агар шумо розӣ бошед, як чанд савол дорем. ҳамасола таърихи 16 ноябр ҷашнеро таҷлил мегирем. оид ба ҷашни 16 ноябр чӣ медонед? ҳамасола 16 ноябр ҳамчун ҷашни рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад ки ин иҷлосия дар давлати 12 ҷашн гирифта шудааст дар қасри Арбоб. яъне ки ин идҳое ҳастанд ки рамзӣ ҳастанд ва аз ҳамин ҷиҳат ҳамчун иҷлосияи 16 шӯрои олӣ ва инчунин ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. ташаккури зиёд. дуюм саволи мо, чаро рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз санаи 16 ноябр таҷлил мегардад? чунки дар ин рӯз иҷлосия нишон дод ки Искандар Акбаршоевро аз вазифа озод намуданд ва бар ҷои вай Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчун раиси шӯрои олӣ интихоб карданд ва дар ин иҷлосия 23 масъала бартараф карда мешавад ки яке аз масъалаҳои он яъне ки Раҳмон Набиевро мансаби президентро ба муваққатан ба мансаби яъне ки ба ҷиҳати парламентӣ дохил карданд ва дар ин вақт раиси шӯрои олӣ вақте ки Эмомалӣ Раҳмон интихоб карда мешавад ва инчунин дар баробари ин 6 ноябри соли 1994 вақте ки ҳамчун президенти ҷумҳурии Тоҷикистон эътироф карда мешавад, яъне маҳз агар раиси шӯрои олиро гирем ва ҳамин рӯзе ки вай ҳамчун соли 1994 президент интихоб гардид, пас маълум мешавад ки ин рамзест барои соҳибихтиёрии давлат ва ҳамчун вазифаи президентро иҷро кардан ва ҳамаи ин замина мешавад барои мансаби президентро ва аз ҳамин ҷиҳат аз ҳамон рӯз сар карда дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи идҳо рӯзи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент ҷашн гирифта мешавад. саломат бошед. сеюм саволи мо, дар ҷумҳурии Тоҷикистон кадом ҷашнҳо ба моҳи ноябр рост меоянд? дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи идҳо якчанд рӯзҳое ҳастанд ки онҳо ҳамчун рӯзи идӣ ҷашн гирифта мешаванд. махсусан 6 ноябр рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки соли 1994 қабул гардид ва инчунин 7 ноябр рӯзи кинотеатри тоҷик ва инчунин 10 ноябр рӯзи милитсия ва дар баробари ин 16 ноябр рӯзи иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ рамзи давлатӣ ҷашн гирифта мешавад. яъне ҷамъбаст кунем чанд ҷашн мешавад? дар маҷмӯъ зиёда аз 6 та ҷашн гирифта мешавад. бале. ташаккури зиёд миннатдорем. мепурсем аз дигарон. биёед якҷоя мегардем. ҳозир мо дар боғи устод Рудакӣ ҳастем. салом алейкум. мо якчанд савол тайёр кардем оид ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. агар иҷозат бошад саволҳоро башмонем. саволи навбатии мо, ибораи машҳури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози сохтмону таъмири нақби истиқлол чӣ буд?
оя аминро шумо дар фикратон аст? дар баромаде ки асосгузори сулҳу ваҳдат бо сохтмончиёни нақби истиқлол дар оғози сохтмонаш доштанд, таъкид карда гуфта буданд ки агар зарур шавад мо ин нақбро бо нохунҳоямон меканем ва воқеан ҳам таърих исбот кард ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ тавонист дар як даврони бисёр ҳам вазнин ин нақбро канда ва соли 2006 ба истифодаи умум диҳад ки рафтуҳои воситаҳои нақлиётро ба яке аз вилоятҳои саноатии кишвар, вилояти Суғд, дар замони соҳибистиқлолӣ таъмин намуд. Ташаккури зиёд. Ва як саволи дигар дорем. Ибораи машҳури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ кадом буд? дар иҷлосияи 16-уми олӣ, яъне иҷлосияе ки онро тақдирсоз мегӯянд, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ баромад намуда ва ба мардуми Тоҷикистон яъне як ваъда доданд ки ман ба шумо мардуми Тоҷикистон сулҳ меорам ва имрӯзҳо дар тамоми гӯшаи Тоҷикистон сулҳу амният сартосарӣ пойдор аст. Ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ бо маром рушд карда истоданд ки маҳз сарчашмаи ин сулҳу субот аз ҳамон иҷлосияи тақдирсози 16-уми мебошад. Саломат бошен. Шумо муваффақият. Сарбаланд бошед. ҳозир бо давом медиҳем. Як саволи навбатии мо. Салом алейкум. мо як чанд савол оид ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тайёр кардагем. Мумкин аст саволро рабтем ба шумо? саволи навбатии мо: чаро иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии ҷумҳурии Тоҷикистон иҷлосияи тақдирсоз мегӯянд? Кадома ҷавоб мегӯед? ман ҷавоб мегӯям, зеро ки маҳз дар ҳамин сана, дар ҳамин иҷлосия тақдири мамлакат ки дар ҳамон лаҳзаҳои ҳассос буд, лаҳзаҳои ҷанг буд, тақдири мамлакат ҳаллу фасл мешуд ва дар ҳамин замон ба сари қудрат нафаре омад ки воқеан ҳам таърих навис ва тақдирсози миллат буд, яъне пешвои миллат. Ташаккури зиёд. Конститутсияи ҳолу амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон кай ва чӣ гуна қабул гардааст? чӣ тавре ки ба аксарият маълум аст, конститутсияи ҳолу амалкунандаи Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 ба тариқи райпурсии умуми халқӣ бозам дар як вазъияти нотинҷӣ қабул гардидааст ки айни ҳол ба қатори 10 конститутсияи беҳтарини рӯи олам шомил гардидааст. Саломат бошед. Ва саволи навбатӣ, нуҳум саволи мо: ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон чанд маротиба тағйиру иловаҳо ворид карда шудааст? Медонед? Яъне бале, ба Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 3 маротиба тағйиру иловаҳо ворид карда шудааст. шумо метавонед тамина номад кунед? албатта соли 1999, соли 2003 ва охирон маротиба соли 2016 ки ҳар 3 дафъа ба тариқи райпурсии умуми халқӣ аз ҷониби мардум тағйиру иловаҳо ворид карда шудагиаст. Саломат бошед. ба шумо саволҳо медиҳем. Мумкин аст? бахшида ба рӯзи таҷлили 25-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон кадом қонуни инсонпарварона қабул гардидааст? чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, 16 октябри соли 2019 аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, президенти муҳтарам дар асоси принсипи инсондӯстонаи худ аз ҳуқуқи конститутсионии худ истифода намуда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афвро барои баррасӣ пешниҳод гардид. хушбахтона 25 октябри соли 2019 аз тарафи раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва прокуратураи генералии Юсуф Раҳмон Ахмедович қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул гардид. зиёда аз 20,000 маҳкумшудагон, гумонбаршудагон, айбдоршавандагон дар ҳамин қонун татбиқ мегардад ва сад ҷазошу кам мешавад. афви тиллоӣ буд. саломат бошед. чанде аз дастовардҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро номбар кунед?
дастовардҳо дар замони ҳамин ҳукмронии президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон бениҳоят зиёданд. чуноне ки масалан ба истифода додани нақби шаршар, нақби озод, бунёд гардидани шоҳроҳҳои душанбеи куҷанд, душанбеи турсунзода, душанбеи хатлон ва инчунин мақом гирифтани асосгузори сулҳу ваҳдат миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят дастовардҳо дар 27 соли замони истиқлолият бениҳоят зиёданд. ташаккури зиёд барои шумо, муваффақият. саломат бошед. ҳозир мо дар назди китобхонаи миллӣ ҳастем ва хостем аз ин ҷо ягон нафаре ки мегузарад, мо аз он пурсон мешавем. биёед якҷоя меравем. ассалом, мумкина як чанд савол дорем? саволро мумкин? саволи навбатии мо, дар моҳи ноябр рӯзи кадоме аз рамзҳои давлатӣ ҷашн гирифта мешавад? рамзи парчами давлатӣ ки 24 ноябри соли 1992 қабул гардидааст. ташаккури зиёд. иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон кай ва дар куҷо баргузор гардидааст? 16 ноябри соли 1992 дар шаҳри Хуҷанд дар қасри Арбоб. хуш, ташаккури зиёд. ҳозир бо аз дигарон савол метавонем. биё саволро аз ҳамин бародармон пурсон мешавем, гапмона мегиранд ё не? салом алейкум. чанакакроназа мо аз канали Амнаво оид ба таҷлили рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо саволро тайёр кардем. як саволмон мондагӣ, ахир пурсон мешавем, иҷозат метавем? марҳамат ака. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз кадом рангҳо иборат буда, дар он чӣ таҷассум ёфтааст? хуб, аввалан рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба якояки ҳамватанон муборакбод мегӯям. ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистон аз се ранг иборат буда, ранги сурх мубориза бурдан баҳри озодии халқ мебошад ва ранги сафед бошад бахти иқболи сафед аст, ранги сабз бошад ин сарсабзу хуррам гаштани Тоҷикистон мебошад. дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. фикр мекунам бисёр навори ҷолиб ва муфид буд. барои ҳамин мо ин гуна наворҳоро боз ҳам зиёдтар мекунем. ташаккури зиёд барои ҳар як шумо. то видеои анда худованд нигҳбонатон бошад. آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی به روز سختی مشکل کشای ملت.